Як маҳӣ меқапидаги одам ҳамин дарёба омда маҳӣ меқапам гуфта бинад кирмаш не як лопатка гирифта як ҷо рафта кир меван гуфта ҳамин почкиша монда лопатка гирифта ҳамду бардорад ки як кирми лохурак бурондааст унту кара хонаги одам мегӯяд ёпури мегуфта исто исто гуфта эстараша ҳамту ковад айнча пишам якта бурондааст лойхӯрак кирм бинад якум бурондаги лойхӯрак дуюм бурондаги лойхӯрак бу нигоҳ кара е ассалому алайкум ин касоб будааст дуюмаш ай қомататон ба акотатон гардад яндақ шурӯъ будида ой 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 ана қомата бину ана маломата бин ин гуфтааст ин мурид симатон кӯрме ман думатону. Мана мен фарз кунедон ҳаво гарм 45-48 градус ҳамин гармада анами хел як боғи зӯр бошаду анами хел картоб бошаду анами хел болуши пишатонба мондаги ёнатонба тагатонба се қават кӯрпача мондаги бошаду анами хел обзадаги ёнатон ами хел дарёҳо бошаду ҳамин мазза кара шинед ёппирин гуфта ҳамту бинед ин тарафанда артисои Тоҷикистон ин тарафанда артисои Ӯзбекистон ростатона бинед як канночиҳою сунночиҳо бошаду обзадагӣ бошаду ҳамин пешатонда хонтахта бошад хонтахта бошаду ҳамту нигоҳ кара ёппирин гуфта шинед ин тараф артисои Ӯзбекистон худатон мазза кара шинед артисои Тоҷикистон ҳамин Тоҷикистони халқ артисаш ҳамин Исроилхон бурун буруну шумо ба нигоҳ кара суруда хонанд вой боборо духтар ҳошма садқа шавамо ҳам давлати давлат ҳошма соҳиб шавамо гӯяд. Ин тараф артиси халқи Ӯзбекистон ё ва Тоҷикистон акои Шерали Ҷӯраи бурун ҳоп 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 онагинам onagинam Dorul omon kunlar keldi shafaqlaring ol bu kunlarga yetganlar bor yetmaganlar bor. Anoki beni rostdangi holagi kannoychi sunnoychi kannoychi sakunat баъди вай сунноychi сар кунад. Як вақти пешатон ба хонтахта ба ҳамин рӯғани зиғери испаракати гурунҷи дивзери испаракати як оши палову оварда кашида монаду ҳар як 10 сантиметр ба ҳамин рӯғани думбая буррида анамти анамти чиндаги бошаду болошанда як илликдор суякаш кити пиёзои самсоқ пиёзош кити қани бисмиллоҳи раҳмони раҳим оша мегирам гӯйдагар уллаби хонтахтанда як ҳамин саф сафед фигураш ҳамин хел бурафтагӣ як дасташ мана мунта як дасташ ҳамин хел кара ҳамин қоматаш омдаги фигураш ҳамин мана мунта шуда мана мунта шуда ана мунта омда фигураш ана мунта ана шуда якта чойнаганда чой бошад. Аку yigitои мо ҳозиранги ёшо qiziq. Ҳамин пеши больница Исфаранда таги дарахтанда як йигити хушрӯ ҳаминақа кара шинад, як халатпӯш духтараки хушрӯ ҳамуҷо омсос будааст. Ҳамту нигоҳ караса, оббои, ана қомата бин, ин хушрӯгия бин, дунёи хушрӯгия, ин Худо таоло додааст ин духтарак ба. Ҳамин хиёлам ки дадом кита ояма гусел кунамми, ҳамина келин кара равамми гуфта ой кара шина, ҳолаки духтарак омсос будааст. Духтарак омсос тиқ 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 кара пеши йигит гузашта бурафта истад, йигитам ту нигоҳ кара o'sta баравад, обрими ҳамин духтарак медсестра будааст, хиёлам ки ҳамина палаташанда касал шуда хоравам гуфт. Духтарак шунавида гашта пишташка тиқ тиқ кира омда, ако, ман роддоманда кор мекунам гуфтааст. Раҳмат.